салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Тира моҳ ҳаст ва бадани мо бештар ба витаминҳо ниёз дорад ва як давои муқаввӣ барои баланд бардоштани иммунитет. Маводи лозим: ба мо як авокадо лозим аст, як дона банан ё муз ва тақрибан 10 дона бодом ва як паймона шир. Ҳамаи маҳсулотро майда карда дохили ғизосоз мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед, ва ба он як паймона шир илова мекунем ва ҳамаро бо махлуткон махлут мекунем. Ва хуб, давои мо омода шуд ва ё ба тарзи дигар смузи мегӯянд. Ин даво барои баланд бардоштани иммунитет ва ҳар ҳолате ки шумо эҳсоси хастагӣ кардед, нишонаҳои аввали беморӣ ҳаст, ҳатман омода кунед ва нӯши ҷон кунед. Ва як адад авокадо метавонад то бештар аз 350 калории энержӣ ба бадан бидиҳад. Аз ин лиҳоз ба шахсоне ки фарбӣ ҳастанд, бемориҳои ҷигару талхадон доранд, пеш аз истеъмол кардан ҳатман бо табиби худ машварат кунед. Саломат бошед дӯстон.